ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумост барномаи иттилоотии ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Савсан Ғайрузода. субҳи имрӯз сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон оғоз ёфт. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар деҳаи хушманзараи Калтачанори ноҳия роҳбарият, фаъолон ва намояндагони ҷавонону аҳли фарҳанг бо самимияти беандоза ва рӯҳияи болида истиқбол намуданд. субҳи рӯзи 6 августи соли 2019 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо ҷараёни корҳои бунёдкорию созандагӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун, оғози корҳои сохтмонӣ дар иншооти дигар ва мулоқот бо сокинону фаъолон ба ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон ташриф оварданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар деҳаи хушманзараи Калтачанори ноҳия роҳбарият, фаъолону намояндагони ҷавонону аҳли фарҳанг бо самимияти беандоза ва рӯҳияи болида истиқбол намуданд. бовзо пардаи ҷон дар қадамат, гулбоғи замину осмон дар қадамат, бо меҳру садоқати бузурги ҳамагон, озода макони балҷавон дар қадамат. дорем бароятон ҳама оғӯши боз, сад боғи кушоди дил зи сад олами роз. оед ба пеши поятон аз дилу ҷон, гулгаштаки балҷавон замин пояндоз. пешво олитарин меҳмони мо хуш омаде, ҷоятон шуд ҷовидони ҷони мо хуш омаде. хуш омаде пешвои муаззами миллат. شمشاد است استقلال ما، ملکی آباد است استقلال ما، نقل شمشاد است استقلال ما. صد قفس بیشکست و در پرواز شد، مرغی آزاد است استقلال ما، ملکی آباد است استقلال ما، نقل شمشاد است استقلال ما. باید از دل سجده شکرانه کرد، کعبه شمشاد است استقلال ما. در زمین کشوری آزادگان راه امداد است استقلال ما، راه امداد است استقلال ما. ملکی آباد است استقلال ما، نقل شمشاد است استقلال ما. فخر از میراث سامان میکنه، مالی اجداد است استقلال ما، مالی اجداد است استقلال ما. ملکی آباد است استقلال ما، نقل شمشاد است استقلال ما. وقت میخندد به ما از خنده بختی شما، پیشوای ملتی ما باش تا 100 ساله ها، پیشوای ملتی ما باش تا 100 ساله ها. با امر خدا روز تو کردی شبی ما را، برگرمی امید رساندی تبی ما را، برگرمی امید رساندی تبی ما را. نوری خیرتت گشت مددگار شناندی، نوری خیرتت گشت مددگار شناندی. بر مثنوی خورشید مهو کوکبی ما را، بر مثنوی خورشید مهو کوکبی ما را. در راه شما دیده ای چاریم همه، فرزندی بنا
شما دیده چاریم همه فرزندی به ناموسی دیاریم همه از جنگ نشانه زکینه باید که جهان ختم کند مکتب ما را باید که جهان ختم کند مکتب ما را گفتی همه از قالب نگی خدایم گفتی همه از قالب نگی خدایم الله بدی نیست از سر قالب ما را الله بدی نیست از سر قالب ما را در راه شما دیده چاریم همه فرزندی به ناموسی دیاریم همه در راه شما دیده چاریم همه فرزندی به ناموسی دیاریم همه ما از وطنی مطلبی آینده دوریم غیری تو نفهمد دیگر مطلب ما را غیری تو نفهمد دیگر مطلب ما را گویند بزرگان سخن از باب بزرگی گویند بزرگان سخن از باب بزرگی دانند همه از همی مذهب ما را دانند همه از همی مذهب ما را در راه شما دیده چاریم همه فرزندی به ناموسی دیاریم همه در راه شما دیده چاریم همه فرزندی به ناموسی دیاریم همه نور بخشید تاجیکان ما خوش آمدید ای جناب عالی ای مهمان ما خوش آمدید مورد به تاکید است که در سالهای صاحب استقلالی با جهد و تلاش سازنده سرور دولت محترم امامعلی رحمان ناحیه بلجوان به دستاوردهای بی‌نظیر نائل گردیده سطح و صفت زندگی ساکنانش بهتر و خوبتر شد. استقبال صمیمی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از جانب ساکنان ناحیه دلیل پشتیبانی کامل آنها از سیاست سازندگی و آبادانی رهبریت دولت و حکومت مملکت میباشد. нахуст асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи калтачанори ноҳияи балҷувон хати оби нӯшокиро мавриди истифода қарор доданд. давоми солҳои охир дар заминаи таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат татбиқи барномаҳои нави соҳавӣ ба 8 деҳаҳои дурдасти ноҳияи балҷувон хати оби тозаи ошомиданӣ гузаронида шуд. гузориши ҳамкоронамон. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ нахуст дар деҳаи калтачанори ноҳияи балҷувони вилояти хатлон хати оби нӯшокиро мавриди истифода қарор доданд. оби нӯшокӣ дар ин мавзеъ тариқи кандани чоҳи амудӣ аз чуқурии 60 метр ба воситаи насосҳои махсуси обкашӣ бароварда шуд ва аз он 4000 нафар аҳолии деҳаҳои Охбулоқи 1, Охбулоқи 2 ва деҳаи Солмолидашти ноҳияи Балҷувон
истифода хоҳанд бурд. Дар қитъаи обтаъминкунӣ барои таъмини саривақтии оби ошомиданӣ ба аҳолӣ насосҳои пурқуввату баландсифати обкашӣ ва дигар таҷҳизоти зарурӣ дастрас гардида насб карда шуд ва тариқи он об ба ду ҳавзи захиравӣ тақсим мегардад. Хотиррасон менамоем, ки сокинони се деҳаи ноҳияи дурдасти мамлакат аз сабаби набудани оби тозаи ошомиданӣ солиёни зиёд танқисӣ мекашиданд. Дар партави дастгирӣ ва ташаббусҳои наҷибу созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таъмини аҳолии деҳот бо оби тозаи ошомиданӣ ва пешгирӣ аз паҳншавии ҳар гуна бемориҳои сироятӣ мушкилоти мавҷудаи сокинони Охблоқи 1, Охблоқи 2 ва деҳаи Солмолидашти ноҳияи Балҷувон бартараф карда шуд ва акнун сокинон аз оби аз ҷиҳати экологӣ тоза истифода мебаранд. имрӯз ба ин деҳаи баландтарини ноҳияи Балҷувон ки дар баландии ҷойгир аст ки дар инҷо оби нӯшокӣ набуд аз чашмаҳо истифода мебурданд кӯдакон соатҳои зиёд рафта дар лаби чашма дар навбат меистоданд ва падару модарони онҳо чӣ қадар мисол хиҷолат мекашиданд ки фарзанди мо ба об рафту дар он чӣ шуду чӣ гапҳо шуд. имрӯз албатта дар ҳар як хона оби нӯшокӣ омад ки мо бисёр хушбахт ҳастем ва миннатдор ҳастем аз ҷаноби олӣ. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи апрели соли ҷорӣ оғоз гардид ва барои саривақт ва дар муҳлати муайяншуда анҷом ёфтани он 50 нафар мутахассис ва коргарони маҳаллӣ ҷалб карда шуданд. маврид ба ёдоварист, ки давоми солҳои охир дар заминаи таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат татбиқи барномаҳои нави соҳавӣ ба 8 деҳаҳои дурдасти ноҳияи Балҷувон хати оби тозаи ошомиданӣ гузаронида шуда, аз рӯи нақша корҳои лоиҳакашии таъмини хати оби нӯшокӣ дар чанд деҳаи дигар идома дорад. мо аз солҳои 90-91 аз ҳисоби амид беморхонаву деҳот танқисӣ дошт. хушбахтона хайр бо ташаббуси ҷаноби олӣ ба мо хати ов кашида шуд ки хурсандии амид халқи амид беморхона ва дигарон аи ниҳоят зиёд аст. ва дигар ҷоҳо мерафтанд мегирифтанд меоварданд овҳои нӯшокӣ ва барои шустан ва дигар корҳо танқисӣ зиёд буд. ҳозир хушбахтона хайр ба мо ов таъмин гардид. татбиқи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 ва дигар ташаббусҳои шоистаи сатҳи ҷаҳонии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масъалаи обу иқлим ҳамеша аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ва созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ пуштибонӣ меёбад. таъмини оби тозаи ошомиданӣ ба сокинон ва ҳалли мушкилоти дар ин самт ҷой дошта идомаи татбиқи ташаббусҳои шоёни роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буда он марҳила ба марҳила амалӣ карда мешавад. имрӯз ҳамчунин дар деҳаи калтачанори ноҳияи Балҷувон бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргоҳи коркарди сангҳои маҳаллии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди элегант Балҷувон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ин ноҳияи баландкӯҳи мамлакат бунёди чунин иншоот ва пурра коркард кардани сангҳои маҳаллӣ саривақтӣ буда он боиси бо ҷои кор таъмин кардани сокинон ва дастрасӣ пайдо кардани аҳолӣ бо сангҳои ороишии истеҳсоли ватанӣ мегардад. рӯзи 6 августи соли 2019 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Калтачинори деҳоти Тоҷикистони ноҳияи Балҷувон коргоҳи коркарди сангҳои маҳаллии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди элегант Балҷувонро ифтитоҳ карданд. самти асосии коргоҳ коркарди сангҳои маҳаллӣ мебошад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди элегант Балҷувон дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд ёфтааст. дар кӯҳистони Балҷувон, кӯҳистони Ховалин, дигар дар ҳамин наздикиҳо, кӯҳистони Муъминобод, Шӯробод то Дарвоз захираҳои зиёди санг ҳаст. ашёи хом яъне ки дар ҳамин наздикиҳо бисёранд. барои истифода кардан, яъне барои ба ҳадафи чоруми стратегияи давлат расидан, яъне ки ба саноаткунӣ мо ҳарчанде тавонем бештар синфи коргарро зиёд кунем. барои ҳамин имрӯзҳо агар мо тавонем дар давоми сол зиёда аз 20 нафар ҷои корӣ мекунем ва дар ояндаи наздик оҳиста оҳиста омӯзишҳои геологик гузарондем. мо аллакай омӯзишҳо дар қатор оби талхак, дар оби сурхоб, ба тарафи Шайдон, оби Булғория, ҳамин тарафи коҳи Сархасор сангҳоро омӯзиш кардем ва бовар дорем ки
ба соли наздик аз ҳамин ҷо ашёи хом гирифта ба тамоми ҷумҳурӣ ва берун оядин ворид мекунем. корҳои сохтмонӣ дар коргоҳ моҳи ноябри соли 2018 оғоз шуда он имрӯз сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди элегант балҷувон бо технологияи муосир муҷаҳҳаз гардонда шуда бо истифода аз он сангҳои маҳаллӣ коркард карда мешаванд. ҷамъияти мо соли 2018 тасмим гирифт ки дар ноҳияи балҷувон як коргоҳи истеҳсолӣ оид ба коркарди сангҳои маҳаллӣ сохта ба истифода диҳад. чхеле ки дидед имрӯз коргоҳ ба истифода дода шуд ва бо 10 адад дастгоҳҳои замонии сангурӣ таҷҳизонда шудааст. аз ҷумла ин дастгоҳҳо барои коркарди сангҳои маҳаллӣ истифода бурда мешаванд ва аз ин дастгоҳҳое ки санг мебуранд тахтасангҳои ороишӣ барои зербино мегӯям пои зербино ин ғайба истифода мебаранд, барои зинаҳо, барои фарш ҳам сангҳои ороишӣ ҳар намуди тахтисанг бо ҳар як ваяш бурида мешавад. маъне ки ғавсӣ чӣ қадар дар кор чӣ қадар мешавад. дар коргоҳи элегант балҷувон коркарди сангҳои табиии маҳаллӣ аз ҷумла санги хоро, мармар ва ғайра ба роҳ монда мешавад. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни боздид ба фаъолияти коргоҳ таъкид доштанд ки дар ин ноҳияи баландкӯҳи мамлакат бунёди чунин иншоот ва пурра коркард кардани сангҳои маҳаллӣ саривақтӣ буда он боиси бо ҷои кор таъмин кардани сокинон ва дастрасӣ пайдо кардани аҳолӣ бо сангҳои ороишии истеҳсоли ватанӣ мегардад. корхонаи мо дар шаҳри Бустон 20 сол аст ки арзи ҳастӣ дорад. дар бозори ҷумҳурӣ кор карданаш ба истеҳсоли сангҳо ва маҳсулотҳои сангӣ аз ошияи хомсаркат то маҳсулоти ниҳоӣ, яъне ки коркарди сангҳои туфҳои вулқонӣ, нахҳои базалтӣ, дар бовосита аз нахҳои базалтӣ сохтани хонаҳо, шинондани ба тарзи гидропоника истеҳсол кардани маҳсулоти хоҷагии қишлоқ. дар давоми 10-15 соли охир дусета сех карда коргоҳе кардем ки ба нафъи мардум кор карда шудааст. айни замон бо ба фаъолият оғоз кардани коргоҳи коркарди сангҳои маҳаллии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди элегант балҷувон 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин карда шудаанд. мо шукрона аз давлори истиқлол мекунем, чунки дар ноҳияи мо чунин корхонаи коркарди сангҳои базалтӣ шуда шудааст. мо дигар ба ҳеҷ ҷо ба кор намеравем ва дар ҳамин ҷо бо кори доимии худ таъмин мебошем. коргарон бошанд бо 3 вақт хӯроки гарм ва ҳар сари мо ба маоши хуб таъмин ҳастанд. худи ман дар сехи сангтарошии рақами 1 кор мекунам. тибқи маълумот иқтидори коркарди сангҳои ороишӣ дар коргоҳи элегант балҷувон дар марҳилаи аввал 12000 метри мураббаъ буда дар оянда доираи фаъолияти он васеъ карда шуда то ба 40000 метри мураббаъ расонида хоҳад шуд. роҳбарияти коргоҳ нақша доранд ки дар оянда дар ин ҷо коргоҳи хурди саноатии аграрӣ бунёд намуда чанд нафар сокинони маҳаллиро бо ҷои кор таъмин созанд. баъди ба фаъолият оғоз кардани коргоҳи коркарди сангҳои маҳаллии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди элегант балҷувон дар ноҳияи балҷувон сокинон сангҳои ороишии истеҳсолкардаи корхонаро бехарҷи зиёд харидорӣ менамоянд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои расидан ба ҳадафи 4-уми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва дар ин замина рушди иқтисоди миллӣ ба дастгирии бахши хусусӣ эътибори ҷиддӣ зоҳир менамояд. асосан сангҳое ки маҳаллие ки мо дар тоҷикистон дорем ҳамаи намуди сангҳое ки коркард карда мешаванд дар ин ҷо коркард карда мешаванд. мо сангҳое мегӯянд ин санги хоро, гранити хорои хуҷанд, санги ашта истифода бурда метавонем, кани бодом, дарвоз, ванҷ, шаҳри туз, мо метавонем травертини аз панҷикен биёрем ки ҳамҷо коркард кунем. бояд таъкид намуд ки дар ҳудуди корхона боғи интенсивии себ ва ангур бунёд гардидааст. инчунин гармхона барои парвариши қаламчаи дарахтони интенсивӣ сохта шуда дар оянда дар майдони 1 гектар ҳавзи моҳипарварӣ ташкил карда мешавад.
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи балҷувон роҳи автомобилгарди кангурт балҷувон ховалингро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. сохта ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ гардонидани роҳи автомобилгард тӯҳфаи арзандаи президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои сокинони ноҳияҳои балҷувон ховалинг дар арафаи ҷашни 28-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. 6 августи соли равон дар ноҳияи балҷувони вилояти хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳи автомобилгарди кангурт балҷувон ховалингро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бояд таъкид намуд ки роҳи автомобилгарди кангурт балҷувон ховалинг валангор шуда буд ва ронандагону мусофирон ҳангоми рафту омад ба мушкилӣ рӯбарӯ мешуданд. ман аз соле ки ёд дорам ҳамин роҳҳои мо умуман таъмирро дидагӣ набуд. мо дар фаслҳои зимистон, дар фаслҳои сардӣ мо ҷудо ҳам азоб мекашидем аз сабаби набудани роҳ. кӯпруке ки дар ноҳияи балҷувон буд, кӯпруки оҳанин умуман таъмир надошт, яктарафа роҳ буд. мо соатҳо интизор мешудем. мо имрӯз шукрона аз истиқлолият, аз пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мекунем ки чунин як роҳи зеборо барои мо сохта ба истифода дод. инам 2 кӯпруки нав аз нав барқарор карда шуд. 4 кӯпруки дигара таъмир карда доданд барои мо. сифати роҳ имрӯз ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ буда. мо имрӯз метавонем озодона сафар ба шаҳри Кулоб, ба ноҳияи Данғара, ба шаҳри Душанбе озодона сафар кунем. солҳои пеш мо аз сабаби набудани роҳ дар 3 моҳ 2 моҳ як бор таъмири нақлиёт мекардем. мо танқисӣ мекаштем аз ин чизҳо. роҳи мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон навсозӣ гардида имрӯз бо сифати баланд ва ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ сохта ба истифода дода шуд. тибқи иттилоъ роҳи автомобилгарди кангурт балҷувон ховалинг қариб 43 километрро ташкил дода паҳноии он 7 метр мебошад. роҳи автомобилгард имрӯз пурра асфалтпӯш карда шуда бо саҳми ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои гранти бонки осиёии рушд сохта шудааст. мувофиқи шартнома мо бояд ки дар муҳлати 18 моҳ корро тамом кардан лозим буд. мо аз нақша пешакӣ дар 12 моҳ корро тамом кардем. категорияи роҳи моҳо чорум буда, бистари васеъгии бистари роҳ 10 метр мебошад. қисми асфалтпӯшаш 7 метр ва обочинаҳош 1 метр мебошад. дар ҳамин роҳ 6 адад кӯпрукро таъмир ва сохтан даркор буд. мо ҳамин 4 адад кӯпрукро аз таъмир бароварда 2 адад кӯпруки калонтаринро сохта ва истифода додем. ба ғайр аз ин корҳо боз ҷойборҳои оҳани бетони канори роҳ 25 км сохта тамом кардем. ронандагон таъкид медоранд ки аз сабаби валангор ва таъмирталаб шудани роҳ рафту омади нақлиёт дар фасли зимистон дар бисёр маврид қатъ мегардид. имрӯз хушнудем аз ин шоҳроҳе ки дар худи ноҳияи балҷувон ба истифода дода шуд. ман аз тарафи ховалинг омада истодам. пештар дар ин роҳ бисёр мушкилиҳои тӯлонӣ мо бас аз сар бурдем ки ин қадар роҳи зебо шудааст. мо ҳозир аллакай аз ноҳияи ховалинг ба ноҳияи балҷувон дар хеле муддати кӯтоҳ ба ин роҳ омада мерасӣ. масалан тарафи Данғараю Кангур рафтанам хеле роҳ дар зимистон дар ҳолати бад буд. мо аллакай баъди аз нав сохтани роҳ дар фасли зимистонам метавонем дар фурсати муносиб ба маркази ноҳияи Данғара ё ба маркази ҷумҳурӣ аз ин роҳи босифат истифода бурда тавонем. пудратчии роҳи автомобилгарди кангурт балҷувон ховалин ширкати China Road ҷумҳурии мардумии Чин мебошад. тибқи лоиҳа дар масофаи 43 километр роҳ 6 пул бо дарозии 455 метр, 5 истгоҳ ва дигар инфраструктури зарурӣ бунёд карда шуда роҳ ба категорияи 4-уми роҳсозӣ мутобиқ карда шудааст. 2 кӯпрук бо дарозии 339 метр аз нав сохта шуда 4 тои дигар бо дарозии 114 метр таъмир карда шудаанд. роҳи автомобилгарди кангурт балҷувон ховалин ин ниҳоят ба тараққиёти минтақаи Кӯлоб аҳамияти калон дорад, чунки солҳои 2016 ҳолати роҳ ниҳоят бад буд. рафту омади халқ мушкилоти бисёр мекард. мошинаҳо вайрон мешуданд, қисмҳои эҳтиёти қимат. дори ҳаракати мошинаҳо дар ин роҳ ниҳоят кам буд.
ҳозир мо аллакай ҳис карда зудем ки дусе маротиба ҳаракати мошинҳо изофа шуд. Ин онро мефаҳмонад ки ба халқи рафту омадаш изофатар шуда ки тараққиёти ҳар як оилава ин дахлаш аст. корҳои сохтмонӣ дар роҳи автомобилгарди Кангурт Балҷувон Ховалинг моҳи июли соли 2018 оғоз гардида пеш аз муҳлат бо сатҳу сифати баланд сохта ба истифода дода шуд. ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ барои расидан ба ҳадафи стратегӣ баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ дар соҳаи нақлиёт барномаву лоиҳаҳои гуногунро амалӣ намуд. дар чунин роҳи ҳамвору замонавӣ ҳаракат кардан, рафтуомад кардан ин орзуи дилинаи мардуми ноҳияҳои Данғара, Темурмалик, Балҷувон, Ховалинг буд ки солҳои тӯлонӣ дар ин роҳ ҳаракат мекарданд. дар вазъияти ногувор дар роҳ мошинҳо мемонд. дар зимистон ҳаракат кардан қариб ки ноқулай буд, мумкин набуд. баъзе ҳолатҳо чӣ қадар садамаҳо рӯй медод. имрӯз ки чӣ хел мебинем ба ташаббуси ҷаноби олӣ сарвари давлатамон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин як роҳи ҳамвори замонавӣ ҳатто гуфтан метавонем ки дар сатҳи байналмилалӣ сохта ба истифодаи мардум додаанд. албатта ин нишона аз истиқлолияти давлат, нишона аз озодиву ободии давлати мо аст ки рӯз ба рӯз роҳҳо ҳамворанд, биноҳоу иншоотҳои зебо дар ноҳияи Балҷувон сохта ба истифода дода шуда истодаанд. дар чунин роҳ рафтуомад кардан, дар чунин биноҳо, дар чунин шароит зиндагӣ кардан барои мардуми Балҷувон афсона буд. ҳозир ки чӣ хеле ки мебинем ин афсона амалӣ шудааст. Балҷувон як симои зебо гирифтааст. ҳолатҳое мешуд ки мошинҳо аз раҳ баромада дар чуқуриҳои бари роҳ меафтиданд. дар ин роҳ ягон мушкилӣ дида намешавад. дар байни 35-40 дақиқа аз Балҷувон то Данғарара аллакай рафта мерасонад. мо дар байни 1-ним соат душанбе ки аз саҳар то ба Балҷувон омадан 4-5 соат роҳ тай мекардан одамо. хулас ки барои ронандаҳо, барои мардуми Балҷувон бисёр тӯҳфаи хуб шудааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки дар давраи татбиқи лоиҳа зиёда аз 100 адад техникаи роҳсозӣ ба кор ҷалб гардида 365 нафар ба кор таъмин карда шудаанд. аз ин шумора 315 нафари онҳоро коргарону мутахассисони маҳаллӣ ташкил доданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми боздид аз роҳи автомобилгарди Кангурт Балҷувон Ховалинг барои иҷрои корҳои сохтмонӣ ва бо сифати баланд асфалтпӯш кардани роҳ баҳои баланд доданд. сохта ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ гардондани роҳи автомобилгард тӯҳфаи арзандаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои сокинони ноҳияҳои Балҷувон Ховалинг дар арафаи ҷашни 28-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар рафти иҷрои корҳои роҳсозӣ масолеҳи истифодашаванда аз ҷумла асфалт санҷида шуда баъди хулосаи мутахассисон истифода шудаанд. бо мақсади таъмин кардани бехатарии ҳаракат дар роҳ дар ҷойҳои зарурӣ аломатҳои роҳ насб гардида инчунин дар канори роҳ деворҳои ҳимоявӣ сохта шудааст. сохта ба истифода додани роҳи автомобилгарди Кангурт Балҷувон Ховалинг ва ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ сохтани сифати роҳ имконият фароҳам меорад ки нақлиёти боркаш ва мусофирбар дар тамоми фасл бе мушкилӣ рафту омад намоянд. сокинон таъкид медоранд ки аз нав сохтани роҳи автомобилгард масофаи роҳро кӯтоҳ ва харҷи сӯзишвориро ҳам кам намуд. имрӯз шукронаи истиқлолият мекунем, шукронаи ҷаноби олӣ мекунем ки ин қадар моро раҳоро соз кааст. пештар тамоман гузашта намешид ба ин раҳо. чуқурӣ бисёр дошт, ростига барф мезад, ярж меомад, тамоман безе буда. сифатш баланда ина дар гардишҳо аломатҳои роҳ заагияй, деворҳои муҳофизатӣ заагияй. акнун тавассути роҳи автомобилгарди Кангурт Балҷувон Ховалинг ҳаҷми боркашонӣ афзоиш ёфта, он барои беҳтар шудани сатҳи зиндагии аҳолӣ замина мегузорад. имрӯз дар ноҳияи Балҷувон бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои тозабунёди дуошёнаи хадамоти давлатии оташнишонии ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. хадамоти давлатии оташнишонӣ дар ноҳияи Балҷувон дорои парки автомобилӣ, 2 адад нақлиёти оташнишонӣ, 9 утоқи корӣ, утоқи дарсӣ, таҷҳизоти зидди оташнишонӣ ва либосҳои корӣ мебошад ки барои фаъолияти фаврӣ мусоидат менамояд.
روز 6 августи соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои тозабунёди дуошёнаи хадамоти давлатии оташнишонии ноҳияи Балҷувонро ба истифода доданд. бинои оташнишонии ноҳия дар кӯтоҳтарин фурсат тариқи ҳашар бо сатҳу сифати баланд сохта шудааст. баробари бунёди иншоот барои фаъолияти дурусти кормандони ин сохтори низомӣ шароити зарурӣ муҳайё гардид. ба пешвои миллат маълумот дода шуд ки хадамоти давлатии оташнишонӣ дар ноҳияи Балҷувон дорои парки автомобилӣ, 2 адад нақлиёти оташнишонӣ, 9 утоқи корӣ, утоқи дарсӣ, таҷҳизоти зидди оташнишонӣ ва либосҳои корӣ мебошад ки барои фаъолияти фаврӣ мусоидат менамояд. дар ин рӯз сарвари давлат ба кормандони ин сохтор 1 адад воситаи нақлиёт тақдим намуданд ки бо тамоми таҷҳизоти лозима муҷаҳҳаз аст. тибқи маълумот масоҳати умумии бинои сохташуда 38 садяк заминро ташкил намуда, масоҳати зери бино 240 метри квадратиро дар бар мегирад. баҳри зебову назаррабо гардондани атрофи бино дар масоҳати зиёда аз 20 садяк замин беш аз 4500 дона гулҳои ҳархела ва 70 дарахти арча шинонида шудааст. ҳамзамон ба хотири рафту омади бемамоният ба масофаи 100 метр роҳ мунфард шудааст. лозим ба таъкид аст ки бо мақсади боз ҳам такмил додани фаъолияти хадамоти давлатии оташнишонии ноҳияи Балҷувон 12 марти соли 2013 нозироти хадамоти давлатии оташнишонии ноҳияи мазкур ба дидбонгоҳи алоҳидаи ҳарбикунонидашудаи хадамоти давлатии оташнишонии сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон табдил дода шуд. дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Балҷувон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар маркази ноҳия гулгашти муосирро ки бо тарҳ ва дизайни баланди меъморӣ бунёд гардидааст мавриди истифода қарор доданд. макони истироҳатӣ дар доираи таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида тамоми роҳра ва гузаргоҳҳои он сафолакпӯш карда шудаанд. гузориши ҳамкоронамон. 6 августи соли 2019 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба ноҳияи Балҷувон ҳамчунин дар маркази ноҳия гулгашти муосирро ки бо тарҳ ва дизайни баланди меъморӣ бунёд гардидааст мавриди истифода қарор доданд. гулбоғаки Балҷувон гулистони ватан чун боғи ирам барои ёрони ватан ҳар барги гулу ғунчаи шодоби ватан андар қадами дӯст гулафшони ватан гулбоғаки Балҷувон чу гулзори ватан бишгуфта ба рӯҳи ёру меъмори ватан аз файзи қудуми ин азизони ватан чун дастагуле шукуфта ҳар хори ватан гулбоғаки Балҷувон гулистон шудааст як гӯшаи поки Тоҷикистон шудааст. ای دوست بیا بر قدمت گل بیزم گلباغیرم چو عنبرافشان شده است. با شرافت های عرشی پدر خوش آمدید، با شریفی به ملت معتبر خوش آمدید. خوش آمدید پیشوای معظم ملت. سلام علیکم شما دارید. макони истироҳатӣ дар доираи таҷлили сазовори ҷашни 30-уми солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, он дар масоҳати умумӣ 80 садяк доман густурдааст. дарозӣ ва паҳнои гулгашт бошад 450 ба 20 метр мебошад. бино ба иттилои масъулин, ин ягона макони истироҳатиест ки аз ҷониби соҳибкорон ва дастгирии мардуми бонангу номуси ноҳияи Балҷувон бунёд гардидааст. корҳои сохтмонии гулгашт ҳанӯз моҳи августи соли 2018 оғоз гардида, он дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланд ба итмом расидааст. тамоми роҳра ва гузаргоҳҳои макони истироҳатӣ сафолакпӯш гардида, дар дохил ва атрофи он 88 чароғаки муосир ва 24 нишастгоҳи замонавӣ насб гардидааст ки хусусан шабонгоҳ барои гаштугузори сокинон мусоидат аст. ҳамзамон дар ин ҷо ба хотири зебою дилкаш гардидани гулгашт беш аз 4000 дарахтони ороишии сояафкан ва беш аз 7000 гулҳои мавсимию доимӣ шинонида шуда, қитъаҳои алоҳидаи он сабзазор карда шудааст. минадории худамро
به اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم جناب عالی میرسانم که برای ما جوانان چنین شرایط ها را مهیا کرده است. ما جوانان با باوری کامل گفته می توانیم که مکتب را با بهای خوب و اعلی ختم نموده در ناحیه بلجوان سهم خود را گذاریم. شکرانه استقلالیت، شکرانه آبادی، ما چنین آبادی را در خیالمان می دیدیم. عین حال ببینید که ناحیه ما چقدر زیبا گشته است. بناهای خوب، راههای خوب و برهوا ساخته به استفاده داده شده اند. مینداری خودم را نه فقط از نام خودم و از نام تمام جوان دختران و جوانان ناحیه به اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم پیشوای ملت میرسانیم و گفتنی هم که از دستگیری به اندازه شان سپاسگزاریم. من بعد نیز ما همچون کادر جوان صادقانه و صافدلانه خدمت کرده سهم خود را در آبادی کشور میرسانیم. ضمن بازدید از کارهای آبادانی و کبودی زورکنی در گلگشت مرکزی ناحیه، پیشوای ملت به صفت کارهای انجام یافته بهای بلند دادند. قابل به ذکر است که تا استقبال جشن 30 سالگرد استقلالیت دولتی در مرکز و دهات ناحیه بلجوان باز بنیاد چنین گلگشت و میدانهای استراحتی در نظر داشته شده است. در ناحیه بلجوان اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون بینوی ماموری بخش اگنتی مهنت و شغل اهالی و بخش خدمات مهاجرت وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان در ناحیه را افتتاح نمودند. شکل و نمای بیرونی بینو با استفاده از اصولهای بلند معماری آرا یافته به سیمای ناحیه زیبایی دیگر ضم نماید. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون همچنین ضمن سفر کاری به ناحیه بلجوان در شفاعت گلگشت مرکزی ناحیه بینای ماموری بخش اگنتی مهنت و شغل اهالی و بخش خدمات مهاجرت وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان در ناحیه بلجوان را مورد استفاده قرار دادند. خوش آمده پیشوای معظم ملت. بینای مذکور در دوره تجلیل جشن 30 سالگرد استقلالیت دولتی بنیاد شده. آن از 2 آشونه و تخانه عبارت می باشد. شکل و نمای بیرونی بنا با استفاده از اصولهای بلند معماری آرا یافته به سیمای ناحیه زیبایی دیگر ضم می نماید. بینای بخش اگنتی مهنت و شغل اهالی در مساحت 513 متر مربع دامن پهن کرده. در آن همچنین ساختارهای ترکیبی وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی از جمله فیلیال مؤسسه دولتی مرکز تعلیمی کلانسالان تاجیکستان و بخش خدمات مهاجرت ناحیه جایگیری می باشد. بلند برداشتن اقتدار مرکزهای آموزشی در سیستم وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی این شهادت آن است که امروز توجه حکومت جمهوری بیشتر به آموزش زنان و دختران خانه‌نشین، مردانی که صاحب کسب نیستند زیاده گردیده ایستاده است و این هم با مقصد بلند برداشتن سطح و صفت زندگانی اهالی نگرانیده شده است. امروز با شرافت و دستگیری حکومت جمهوری مخصوصا پیشوای معظم ملت ما در خود مرکز ناحیه بلجوان نمایندگی فیلیال مؤسسه دولتی مرکز تعلیمی کلانسالان در ساختار مقامات شغل اهالی به استفاده داده شد که این هم یک تحفه ارزنده است به بخشیده به 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان. قابل به ذکر است که در آشونه یکم بینو صنفخانه‌های آموزشی برای کسب و اختصاص‌های تعمیر تکنیکای معیشی، سنتکنیکی، آموزش کارهای نظریوی و عملی برای اختصاص قنادی، اتاق قبول شهروندان، فیلیال مؤسسه دولتی مرکز تعلیمی کلانسالان تاجیکستان در ناحیه بلجوان جایگیر بوده. قبط دوم باشد از مجلسگاه، اتاق‌های کاری بخش اگنتی مهنت و شغل اهالی، خدمات مهاجرت در ناحیه بلجوان و دیگر انشاءات یاری رسان عبارت است. من شخصا از نام خودم مینداری خود را به پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم جناب عالی میرسانم. میخواهم وابسته به امکانیت‌هایی که امروزها به ما پیشنهاد کرده شده‌اند سپاس و مینداری خود را بیان نمایم. ما جوانان کوشش میکنیم که در این خیل مرکزهای آموزشی صاحب کسب گردیده در آبادی ناحیه خود سهم ارزنده گذاریم. ما جوانان سعادتمند ناحیه بلجوان شکرگزار از آن هستیم که با دستگیری‌های به واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان
ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои мо ҷавонон чунин як маркази касбомӯзӣ бо тамоми шароитҳои замонавӣ муҷаҳҳаз сохта ба истифода доданд. мо ҷавонони ноҳияи балҷивон ин рӯзро дер боз интизор будем. ҳуҷраҳои корӣ ва симхонаҳо феълан бо таҷҳизоти замонавӣ пурра муҷаҳҳаз гардида дар як баст то 30 нафар касбомӯзон ба омӯзиши касбу ҳунарҳои ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯ фаро гирифта мешаванд. аснои шиносоии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз сифати корҳои анҷомёфта изҳори қаноатмандӣ намуда масъулинро барои хизмати софдилонаю содиқона бар нафъи давлату миллат ҳидоят намуданд. қобил ва зикр аст ки дар арафаи таҷлили ҷашни истиқлолияти давлатӣ мавриди истифода қарор гирифтани иншооти мазкур далели ғамхориҳои пайвастаи давлату ҳукумати мамлакат нисбат ба рушду такомули соҳаи хизматрасонии иҷтимоии аҳолӣ мебошад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи балҷувон маркази хизматрасонии гулдастонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ин коргоҳи дузандагӣ дар ноҳияи балҷувон ягона сех аст ки барои духти сару либоси мактабӣ ва мувофиқ ба талаботи фармоишгар маҳсулот омода месозад. дар ноҳияи балҷувон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон маркази хизматрасонии гулдастонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. хуш омадед пешвои муаззами миллат. коргоҳи мазкур аз ду ошӯна ва утоқҳои корӣ иборат аст. дар ин ҷо занону бонуони чирадасти ноҳия ки маҳорати хуби дузандагӣ доранд дар баробари оне ки ба кор ҷалб гардиданд ҳамчунин барои омӯзонидани ҷавондухтарон низ фаро гирифта шуданд. қабати якуми бино аз кошонаи ҳусн нуқтаи фурӯши либосҳои омодашудаи коргоҳ машваратгоҳ иборат буда дар ошӯнаи дуюм толори дузандагӣ бо насби 20 мошинаи дарздӯзӣ утоқи маъмурият ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. мо гулдухтарони ноҳияи балҷувон орзу доштем ки дар ноҳияи мо низ чунин бинои наву замонавӣ бо тамоми шароитҳояш муҳайё гардад ва шукронаи асосгузори сулҳу ваҳдат мекунем ки чунин бинои наву замонавиро барои мо низ гулдухтарони ҷавон муҳайё кардаанд. мо дар баробари он ки мизоҷонро қабул кунем гулдухтарони ноҳияи балҷувон ҳам бо тамоми завқу хоҳиш ба назди мо омада мо низ кӯшиш менамоем ки чӣ ҳунару маҳорате дорем ба вайҳо омӯзонем. мо занону духтарони хонашин шукрона аз он мекунем ки ба чунин ҷойҳои корӣ таъмин гаштем. миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонем. масоҳати қитъаи замини ҷудо гардида 8 сотиқро ташкил дода худи бино дар масоҳати 290 метри мураббаъ аз ҷониби соҳибкори ҷавон Насимҷон Сатторов сохта шудааст. барои бунёди бино беҳтарин маҳсулоти сохтмонии ватанӣ истифода гардида корҳои созандагӣ пурра аз ҷониби сохтмончиёни ватанӣ иҷро гардидааст. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки ин коргоҳи дузандагӣ дар ноҳияи балҷувон ягона сех аст ки барои духти сару либоси мактабӣ ва мувофиқ ба талаботи фармоишгар маҳсулот омода месозад. мо дар ин корхона зиёда аз 30 нафар ҷавонон ва занон кор фаъолият мекунем. ҳозир ки айни фарорасии мактаб аст мо барои талабагон либосҳои мактабӣ медӯзем ва боварӣ дорем ки маҳсулоти омода кардаи мо қобили қабул мебошад. акнун баъд аз ба истифода додани маркази хизматрасонии гулдастон наздики 30 нафар бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. бо дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ин ҷо оянда сехи дузандагӣ васеъ гардида шумораи коргарон низ зиёд карда хоҳад шуд. имрӯз дар ноҳияи балҷувон бинои навбунёди боғчаи кӯдакон ки дар заминаи кӯдакистони рақамияки ноҳия сохта шудааст бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба истифода дода шуд. то истиқболи ҷашни 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатӣ дар марказ ва деҳоти ноҳияи балҷувон сохтмони боз якчанд кӯдакистони наву замонавӣ идома хоҳад ёфт. дар ноҳияи балҷувон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамзамон бинои навбунёди боғчаи кӯдаконро ки дар заминаи кӯдакистони рақами 1 ноҳия сохта шудааст мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд.
муассисаи томактабӣ барои 100 кӯдак пешбинӣ гардида он аз 2 ошхона иборат мебошад. ошхонаи якуми бино аз утоқҳои машғулиятгузаронӣ, хобгоҳ, бунгоҳи тиббӣ иборат буда, қабати дуюм аз синфхонаҳо, утоқи роҳбарият, машваратгоҳ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон иборат аст. корҳои сохтмонии бинои кӯдакистон моҳи марти соли ҷорӣ оғоз гардида он дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланд сохта ба истифода дода шуд. масоҳати умумии бинои сохташуда 535 метри мураббаъро ташкил медиҳад. акнун баъд аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти мазкур мушкилоти фарогирии кӯдакон дар ноҳия бартараф шуда имкониятҳо барои қабули онҳо бештар гардид. зеро агар то ба ин дам дар кӯдакистон ҳамагӣ 2 гурӯҳ фаъолият дошт, акнун баъд аз истифодаи бинои нав 6 гурӯҳ ба таълим фаро гирифта хоҳад шуд. яъне ин маънои онро дорад ки дастури пешвои миллат ҷиҳати фарогирии кӯдакон то 30% ба муассисаҳои томактабӣ дар 3 солаи баъдӣ бо суръат амалӣ гардида истодааст. боғчае ки мо дар он кор фаъолият намудем барои 50 нафар тарбиятгиранда пешбинӣ гардида буд ва имрӯз бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бинои дуошиёна мавриди истифода қарор дода шуд ки барои 100 нафар тарбиятгиранда пешбинӣ гардида шудааст ва мо миннатдоригии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем ва ваъда медиҳем ки кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ватанпарварӣ ва дар замири онҳо ҷой намудани ҳисси арзишҳои миллӣ тарбият намоем. фармоишгари бинои иловагии муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 1 мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Балҷувон ба ҳисоб рафта корҳои сохтмонӣ аз ҷониби мутахассисони маҳаллӣ анҷом дода шудааст. тарҳу симои дохил ва берунаи бино бо ҳар гуна аксҳои қаҳрамонҳои афсонавӣ оро ёфта, атрофи он бо гулу дарахтони ҳамешасабз зебо гардонида шудааст. зимни боздид аз кӯдакистон пешвои муаззами миллат аз иҷрои корҳои анҷомёфта ва дар муддати кӯтоҳ ба истифода супурдани он изҳори сипос намуда ба мураббиёну маърифчиёни ноҳия дастуру супоришҳои муфид доданд. ман Лутфия Абдумуталиб тӯли 2 сол аст ки дар кӯдакистони рақами 1 ноҳияи Балҷувон ба ҳайси мураббия кору фаъолият мекунам. дар вақте ки мо дар он кӯдакистон кору фаъолият мекардем, он қадар шароитҳои хуб надоштем. ҳоло бошад бо шарофати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, чунин як муассисаи зебову замонавӣ бо тамоми таҷҳизотҳои замони муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст мавриди истифода қарор додаанд ва мо таълимдиҳандагони ин муассиса миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат мерасонем ва кӯшиш менамоем ки кӯдаконро, насли навраси ояндасозро дар рӯҳияи ватандӯстию ватандорӣ ва хештаншиносӣ тарбия намоем. иттилоъ дода шуд ки то истиқболи ҷашни 30-юми солгарди истиқлолияти давлатӣ дар марказ ва деҳоти ноҳияи Балҷувон сохтмони бозди якчанд кӯдакистони наву замонавӣ идома хоҳад ёфт. ҳамчунин дар ин рӯз аз ҷониби пешвои миллат ба ятимони ноҳия тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. زبی هر یک انجمن ای موملی شهگل در این چمن ای موملی خلق تاجیک را نمود آوازدار سروری خلق و وطن ای موملی. احسن رحمت رحمت. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Балҷувон ҳамчунин бинои нави хобгоҳи назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1-ро дар вазъияти тантанавӣ мавриди истифода қарор доданд. бинои нави хобгоҳ дорои ҳуҷраҳои хоб, ҳуҷраи роҳбарият, ҳуҷраи дарстайёркунӣ, посбонхона, ҳуҷраи тиббӣ, ошхона, ҳуҷраи дарзмолкунӣ ва толори тамошои телевизор мебошад. дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Балҷувон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави хобгоҳи назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1-ро дар вазъияти тантанавӣ мавриди истифода қарор доданд. ассалом, пешвои хушқадам хуш омадед, нек фарзанди аҷам хуш омадед, хуш омадед пешвои муаззами миллат.
бинои хобгоҳи тозабунёд чорошона буда дорои 36 ҳуҷра ва 450 кати хоб мебошад ки ҳамаи ҳуҷраҳои он дорои шароити заруриянд. хонандагону омӯзгорони ин боргоҳи илму маърифат сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дар саҳни ҳавлии хобгоҳи тозабунёд бо самимияти беандоза ва рӯҳияи идона истиқбол гирифтанд. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки бинои нави хобгоҳ дорои ҳуҷраҳои хоб, ҳуҷраи роҳбарият, ҳуҷраи дарстайёркунӣ, посбонхона, ҳуҷраи тиббӣ, ошхона, ҳуҷраи дарзмолкунӣ ва толори тамошои телевизор мебошад. инчунин дар назди бинои хобгоҳ ду айвонча барои суҳбати толибилмон ба таври зебо бунёд карда шудааст ки бошандагон метавонанд аз он истифода намоянд. дар мактаби рақами 1 зиёда аз 390 нафар тарбиятгиранда бо шумули 3 нафар ятим, 31 нимятим ва боқимонда фарзандони оилаҳои ниёзманд аз диҳаҳои дурдаст ба таълиму тарбияи ҳамаҷониба фаро гирифта шудаанд. корҳои сохтмонӣ аз тарафи дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон соли 2016 оғоз гардида буд ва дар рафти бунёди ин иншооти соҳаи маориф 40 нафар кормандони мутахассисони маҳаллӣ бо кор ҷалб шуда буданд. дар асоси амру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз дар ноҳияи балҷувон як қатор иншоотҳои ҷамъиятию маишӣ ба истифода дода шуд. аз ҷумла хобгоҳ барои 450 кат аз тарафи дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукумати дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо тамоми таҷҳизотҳо ва бо сифати баланд сохта ва ба истифода дода шуд. мо сохтмончиён миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баён менамоем. масоати умумии иншоот 71 садяк заминро ташкил намуда худи бино дар ҳудуди 753 метри мураббаъ бо риояи қоидаҳои сохтмонӣ аз ҷониби мутахассисони корозмуда дар муҳлати муайян қомат афрохт. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбати самимӣ бо хонандагони ин боргоҳи илму маърифат онҳоро барои таҳсил бо баҳои хубу аъло, омӯхтани илмҳои замони муосир, аз бар намудани забонҳои хориҷӣ ва дар оянда ба нафъи давлату миллат софдилонаю содиқона хизмат кардан ҳидоят намуданд. тарбиятгирандагони интернети мазкур дар навбати худ ба сарвари ғамхору дастгир ва пуштибони худ ҷиҳати фароҳам намудани ин гуна шароити арзандаи таълиму тарбия изҳори сипосу миннатдории бепоён баён намуданд. The founder of peace and national unity, leader of the nation, President of the Republic of Tajikistan. I am a pupil of secondary school number 1 in district Baljiwan, Nematva Firuza. Your Excellency, we are pupils of Baljiwan district. Take pride from your fatherly helpers for new generation. We now, from your address to the Majlis Oli of the Republic of Tajikistan, the 2019 till 2021 years decade, the village development, tourism and people craft. Our Baljiwan district to be one of the beautiful of our republic and its cold water and landscape our district drawn attention foreign tourists. Your Excellency, in according your message and instructions, we very hard to learn foreign languages, especially Russian and English. We try in the future excellently and very good now these languages and introduce splendid Baljiwan nature in all the world. Welcome, great national leader, to our district Baljiwan. ғамхорӣ нисбат ба кӯдакони бо амри тақдир бесаробон монда ва дигар чунин нафарон аз рӯзҳои аввали ба даст омадани истиқлолияти давлатӣ таҳти таваҷҷӯҳи ҳукумати тоҷикистон қарор дорад ва ҳамин аст ки пайваста нисбати ин қишри ҷомеа ғамхорӣ зоҳир мегардад. кабудизоркунии масоҳати беш аз 1800 метри мураббаъ ва шинонидани гулу дарахтони ҳархелаи сояафкану ороишӣ аз ҷумлаи дигари корҳои ободонӣ ба ҳисоб меравад ки ба хотири зебову назаррабо гардидани атрофи ин иншоот анҷом пазируфтааст. ҳамзамон ба хотири шабона равшан намудани саҳни ҳавлии хобгоҳи мактаби интернат 10 адад чароғак насб гардида дар ҳаҷми 380 метри мураббаъ роҳравҳо сафолатпӯш шуданд. як бартарияти дигари хобгоҳ дар он аст ки ҳама ҳуҷраҳояш бо шабакаи ягонаи гармидиҳӣ пайвастанд ва ин омил ҷиҳати гарм будани ҳуҷраҳо дар фасли сармо мусоидат менамояд. бунёди ин хобгоҳи ба таври муосир сохта шуда нишон аз таваҷҷӯҳи беандоза ва ғамхории сарвари давлат нисбат ба ятимону эҳтиёҷмандон аст.
дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи балҷувон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон толори кушоду барҳавои варзиширо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. баробари мавриди истифода қарор гирифтани нахустин толори варзишии навозамонавӣ дар ноҳияи балҷувон 3 нафар устоди варзиш ба кор ҷалб шуданд ки дар тарбияи варзишгарони бо маҳорату номбардори миллат дар арсаи ҷаҳонӣ саҳм хоҳанд гузошт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи балҷувон бо бардоштани парда аз болои лавҳаи рамзӣ толори кушоду барҳавои варзиширо ки аз тарафи соҳибкорони ватанпарвари ноҳия сохта шудааст ба варзишгарону сокинони ин минтақаи дурдаст тақдим намуданд. сипас сарвари давлат бо ворид шудан ба толор аз рафти машқу тамрини варзишгарони риштаи дзюдои ноҳия дар шароити мусоид шинос шуданд. корҳои бунёдӣ дар ин иншооти варзишӣ моҳи июни соли 2017 оғоз гардида дар муҳлати беш аз 2 сол бо ҷалби қариб 50 нафар сохтмончиёни маҳаллӣ мутобиқи талаботи замони имрӯза ба итмом расид. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон чунин як толори варзишӣ барои мо навҷавонон бунёд карда шудааст ки мо метавонем дар чунин толор ба варзиш машғул шуда номи тоҷикистонро дар сатҳи байналмилалӣ боло бардорем. шукрона аз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки барои мо ҷавонон дар ноҳияи балҷувон чунин толори варзишӣ сохта шуд ва мо ҷавононро чунин бояд намуд ки дар ин толори варзишӣ варзиш намуда ва баҳри ватани миллат содиқона хизмат намоем. иншоот аз 2 ошона иборат буда дорои толори машқу тамрин бо масоҳати 690 метри мураббаъ, утоқҳои корӣ, ҷойи либосивазкунӣ ва дигар шароити машқу тамрин мебошад. лоиҳаи бино аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди неъматулло бо тарҳи нав таҳия гардидааст. ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маълумот дода шуд ки солҳои қаблӣ новобаста аз мавҷуд набудани шароити хуби машқу тамрин варзишгарони ноҳия дар мусобиқаҳои гуногун фаъолона ширкат варзида шарафи тоҷикистонро дар сатҳи байналмилалӣ боло мебардоштанд. айни замон шумораи варзишгарони ноҳияи балҷувони вилояти хатлон 170 нафарро ташкил медиҳад ва қисме аз онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи ноҳиявию вилоятӣ, ҷумҳуриявию байналмилалӣ иштирок варзида соҳиби медал ва ҷойҳои ифтихорӣ гардидаанд. дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ 3 маротиба аз намудҳои дзюдо ва дастхобонӣ ширкат намудани варзишгарони ҷавону навраси ин ноҳияи кӯҳистони мамлакат аз таваҷҷӯҳи бештари сокинони ноҳия ба тарзи ҳаёти солим ва саҳм гузоштан дар рушду равнақи ин соҳа дарак медиҳад. баробари мавриди истифода қарор гирифтани нахустин толори варзишии наву замонавӣ дар ноҳияи балҷувон 3 нафар устодони варзиш ба кор ҷалб шуданд ки дар тарбияи варзишгарони бо маҳорату номбардори миллат дар арсаи ҷаҳонӣ саҳм хоҳанд гузошт. лозим ба таъкид аст ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба соҳаи варзиш дар ноҳия дигаргуниҳои куллӣ ба вуқӯъ пайвастанд ки намунаи беҳтарини онҳо толори тозабунёди варзишии замонавӣ мебошад. имрӯз дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи балҷувон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо фаъолону сокинони ноҳия мулоқот намуданд. таъкид гардид ки дар ноҳия имконияту захираҳо барои рушди соҳаҳои афзалиятноки ҷомеа мавҷуд аст ва бояд ин имконияту захираҳо дар баланд бардоштани нишондиҳандаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳия самаранок истифода бурда шаванд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи балҷувон бо фаъолону сокинони ноҳия мулоқот намуданд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо натиҷагирӣ аз нишондиҳандаҳои рушди иқтисодию иҷтимоии ноҳия ва тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таъкид намуданд ки балҷувон ҳамчун ноҳияи навтаъсис бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва ҷалби соҳиб
соҳибкорону дигар шахсони саховатпешаи ин диёр дар кӯтоҳтарин фурсат ободу зебо гардида барои зиндагии шоистаи сокинони он шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. роҳбарияти вазорату идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилояти ноҳия барои таъсиси корхонаҳои истеҳсолӣ, истифодаи самараноки сарватҳои зеризаминӣ, рушди саноати сабук, коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва тақвияти ҳамкорӣ бо бахши хусусӣ вазифадор карда шуданд. таъкид гардид, ки дар ноҳия имконияту захираҳои барои рушди соҳаҳои афзалияноки ҷомеа мавҷуд аст ва бояд ин имконияту захираҳо дар баланд бардоштани нишондиҳандаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳия самаранок истифода бурда шаванд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳор доштанд, ки танҳо дар зарфи 12 соли охир аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои маблағгузорӣ ба ноҳия беш аз 280 миллион сомонӣ ҷудо карда шудааст ва минбаъд низ ҳукумати мамлакат аз ҷониби худ барои беҳсозии рӯзгори сокинони ноҳияи Балҷувон аз ҷумла тавассути бунёди инфрасохтори иқтисодию иҷтимоӣ ва хизматрасонӣ чораҳои зарури меандешад. сокинони ноҳия дар мулоқот бо пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ҷонибдорӣ аз сиёсати башардӯстонаву бунёдкоронаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор доштанд, ки барои боз ҳам ободу пешрафта гардонидани диёри аҷдодии худ минбаъд низ саъю талоши зиёд менамоянд. имрӯз дар ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тарабхонаи замонавии Насими Балҷувонро дар вазъияти тантанавӣ мавриди истифода қарор доданд. тарабхонаи тозабунёд дар беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии аҳолии ноҳия саҳми назаррас дорад, зеро бо ба фаъолият шурӯъ намудани он беш аз 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин шуданд. 6 августи соли 2019 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон тарабхонаи замонавии Насими Балҷувонро, ки дар доираи истиқболи сазовор аз 30-уми солгарди истиқлолияти давлатӣ аз ҷониби бародарони соҳибкор аз оилаи Неъматовҳо сохта шудааст, дар вазъияти тантанавӣ мавриди истифода қарор доданд. тарабхона аз ду ошона иборат буда дар як вақт метавонад ба 200 нафар хизмат расонад. масоати умумии иншооти сохташуда 20 садяк заминро ташкил намуда, масоати зери бино бошад 345 метри мураббаъро дар бар мегирад. ба сарвари давлат маълумот дода шуд, ки корҳои сохтмонӣ дар тарабхонаи Насими Балҷувон соли 2018 оғоз гардида буд ва бо ҷалби зиёда аз 50 нафар сохтмончиёну мутахассисони маҳаллӣ бо сатҳу сифати баланд анҷом пазируфт. ما اهل اویله نعمت‌فو اقدام پیش گرفته اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان رو سرمشق کار خود نموده از پس‌اندازهای جمع آورده خود یک طرفخانه به نام نسیم بالجون ساخته به استفاده دادیم. در این طرفخانه نسیم بالجون زیاده از 20 نفر به جای کار دائمی تامین است. ساکنان ناحیه بالجون و گرد اطراف آن میتوانند از این طرفخانه نسیم بالجون самаранок истифода баранд. ҷиҳати зебову назаррабо гардидани саҳни ҳавлии тарабхона бошад, масоати беш аз 1500 метри мураббаъ сафолакпӯш гардида, 50 адад дарахтони гуногуни сояафкан шинонида шуда, атрофи он сабзазор гардидааст. лоиҳаи иншооти мазкур аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушодаи корезлоиҳа таҳия шуда, дар рафти сохтмон масолиҳи хушсифати ватанӣ истифода шудааст. тарабхонаи тозабунёд дар беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии аҳолии ноҳия саҳми назаррас дорад, зеро бо ба фаъолият шурӯъ намудани он беш аз 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин шуданд. толорҳои кушоду барҳавои тарабхонаи замонавии Насими Балҷувон барои баргузории тӯю маъракаҳои сокинони ноҳия ва деҳаҳои атрофи он мувофиқ аст. акнун сокинон метавонанд бо истифода аз чунин шароити бо дастгирии ҳукумати кишвар аз тарафи соҳибкорони бонангу номуси ноҳияи Балҷувон барояшон фароҳам гардида самаранок истифода баранд ва маъракаҳои хешро дар доираи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор намоянд. хабар дода шуд, ки ин нахустин тарабхонаи замонавӣ дар ноҳияи Балҷувон маҳсуб меёбад, ки дар доираи иқдомоти созандаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати Тоҷикистон ба хотири беҳтар намудани вазъи иҷтимоии аҳолӣ ва сатҳи хизматрасонӣ ба онҳо бунёд ёфтааст. ҳангоми ворид гардидан ба саҳни ҳавлии тарабхонаи Насими Балҷувон аз тарафи рост ва чап ду фаввораи зебо ба назар мерасад, ки бо услуби хоса сохта шудаанд.
инчунин ба хотири ба об таъмин намудани иншоот ва сокинони атроф бо кандани як чоҳи амудӣ аз чуқурии 61 метр оби тозаи ошомиданӣ бароварда шуд. ҳангоми ошноӣ пайдо намудан аз шарту шароити тарабхона, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кори сохтмончиён баҳои баланд дода, соҳибкорони ватандӯстро ба чунин корҳои ободонӣ ҳидоят намуданд. дар идомаи сафари кори ба ноҳияи Балҷувон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба деҳоти Сари Хосор ташриф оварданд. гузориши ҳамкоронамон. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Балҷувон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба деҳоти Сари Хосор ташриф оварданд. дар деҳаи шаҳидон сокинони ин минтақаи дурдасти мамлакат сарвари давлатро бо ихлосмандии зиёд ва муҳаббату самимияти беандоза истиқбол гирифтанд. марҳабо бар ин Сари Хосори мо, офтоби бахт бар гулзори мо, мефизояд аз насими мақдамат, равнақи мулку барори кори мо. марҳабо эй пешво, хуш омаде, пешвои мулки мо, хуш омаде. мешавад обод мулк аз мақдамат, бори дигар ҳам биё, хуш омаде. марҳабо эй пешво, хуш омаде, ба Сари Хосори мо хуш омаде. سری خسار تمنای تو دارد دلی من، هوسی چشم و صحرای تو دارد دلی من، هوسی چشم و صحرای تو دارد دلی من. شیوهی شرشره شوخی تو مستم کرده است، شیوهی شرشره شوخی تو مستم کرده است. ناله بلبلی شیدای تو دارد دلی من، ناله بلبلی شیدای تو دارد دلی من. سری خسار، سری خسار، سری خسار، سری خسار، سری خسار بیا، سری خسار، سوی گلزار بیا، سوی گلزار، دیدنی یار بیا، دیدنی یار، دشت و کوسار بیا، سری خسار، سری خسار بهارانی تو را صدقه شوم، لذتی چکری و تارانی تو را صدقه شوم، تشنه چشمه جان بخشی تو باز آمدم، نکهتی لاله خندانی تو را صدقه شوم. سری خسار بیا، سری خسار، دیدنی یار بیا، دیدنی یار، دشت و کوسار بیا، دشت و کوسار، سوی گلزار بیا، سوی گلزار. نسیمی سحرت مستم کرد، شبنمی چهره گلهای ترت مستم کرد، نگهی دیدهی انگوری تو مخمورم ساد، میوه های شکرم در شکرت مستم کرد. سری خسار، سری خسار، سری خسار، سری خسار، سری خسار بیا،
سری خسار دیدنی یار بیا دیدنی یار دشت و کوسار بیا سری خسار سوی گلزار بیا سوی گلزار سری خسار بیا سری خسار سری خسار بیا سری خسار مقصد از تشریف پرزیدنت مملکت محترم امامای رحمان به دهات خوشمنظر و دارای طبیعت مفتون کننده سری خسار اشتراک در مراسم افتتاح یکچند انشاءات حیاتاً مهم و شناسایی با وضع زندگی ساکنان می باشد. نخست در دهه شیدانی دهه سرخوسار ناحیه بالجوان اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کارخانه کارکرد گیاهای شفابخش سرخوسار را مورد بهره برداری قرار دادند. انشاء در مرکز دهات سرخوسار در مساحت 285 متر مربع بنیاد گردیده از انبار اولیه، سیخ‌های کارکرد و بندوبست گیاهای شفابخش و دیگر اتاق‌های یاری رسان عبارت میباشد. یک دسته گل برای ملت داریم، با دسته گل گواهی ملت داریم. شکرانه که زادگان کوهستانیم، شکرانه که پیشوای ملت داریم. گل و گیاهی وطن جمع در این درگه شود، داروی و درمان به این مردمی ارزنده شود. خوش آمدید پیشوای معظم ملت. اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نخست در دهه شیدان دهات سری خسار ناحیه بالجوان کارخانه کارکرد گیاهای شفابخش سری خسار را مورد بهره برداری قرار دادند. کارخانه از طرف خواجگی دهقانی خوجه سبز در همکاری با وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان تأسیس داده شده. در آن 20 نفر ساکن محله اساساً زنان و دختران با جای کار دائمی و معاشی از 800 تا 1000 سامانی تأمین شده‌اند. در موسم جمع‌آوری گل و گیاهای شفابخش و میوه‌های جنگلزار منطقه باشد زیاده از 50 نفر ساکن محله به کار موسمی جلب می‌گردد. انشاءات در مرکز دهات سری خسار در مساحت 285 متر مربع بنیاد گردیده از انبار اولیه، سیخ‌های کارکرد و بندوبست گیاهای شفابخش و دیگر اتاق‌های یاری رسان عبارت می‌باشد. در کارخانه کارکرد گیاهای شفابخش سری خسار همچنین از میوه درختان جنگلزار منطقه از جمله بادام تلخدانه، چهارمغز، پیسته، انگت، کندانه، اینچنین حاصل زراعت صغیر و غیره روغن طبابتی استحصال کرده می شود. پیشوای ملت اساسگذار صلح و وحدت ملی محترم امامعلی رحمان سال 2017 با سفری کاری به جماعت دهات سری خسار ناحیه بالجوان تشریف داشتند و به ما توصیه ها دادن برای ساخته و به استفاده دادن کارخانه های کارکرد گیاهای شفابخش و امروز ما با دستور و سپارش های پیشوای ملت یک کارخانه کارکرد گیاهای شفابخش که دارای استاندارد بین المللی می باشد به استفاده دادیم. در اینجا زیاده از 20 جای کاری و در موسم با 50 جای کاری موسمی مردم تامین کرده می شوند و گیاها در موضع سری خسار به نهایت بسیار است و برای کارکرد این کارخانه با طلبات جوابگو می باشد. کوشش میکنیم که همه گیاهایی که در این موضع سری خسار است جمع‌آوری کرده برای مردم پیشکش کنیم. در این کارخانه که به طور مؤثر و جوابگو به طلبات استاندارد بین المللی بنیاد گردیده است، 8 دستگاه و تجهیزات برای استحصال مواد دارویی از گل و گیاه و میوه‌های شفابخش کوهسار تاجیکستان از جمله دستگاه برای گیاه میده‌کنی، گیاه آردکنی، بندوبست خلطچه‌های پالایشی، دستگاه روغنکشی و غیره نصب کرده شده است. مواد دارویی که در این کارخانه مؤثر استحصال می‌گردد تمغه گذاری می‌شود و به طلبات استاندارد بین المللی پورا جوابگو می‌باشد. ما زنان و دختران دهات سر خسار مینداری خش را و پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بیان می‌داریم، زیرا پیشوای ملت برای بلند گردیدن سطح زندگی ما ساکنان دهات دوردست مملکت پیوسته تدبیرها می‌اندیشند
در این کارخانه نو تاسیس که در محل زیست ما با دستگیری پیشوای ملت تاسیس یافت، ما چندین نفر ساکنان محلی با جای کار دائمی و معاشی خوب تامین گردیدیم. به سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که اقتدار استحصالی کارخانه در یک شبانه روز 800 قطعه شرطی مواد داروخوری از گل و گیاهای شفابخش و بیش از 100 لیتر روغن طبابتی از میوه درختان جنگلی می باشد. طبق اطلاع در منطقه سریخوسار زیاده از 100 نمود گل و گیاهای شفابخش می روید و اکثر آن در کارخانه مذکور کارکرد و بندوبست می شود. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان اقدام پیشه کرده دستاندرکاران را شایسته تحسین حسابیده برای وسیع نمودن دایره فعالیت کارخانه و هرچی بیشتر به راه ماندن استحصال مواد داروخوری از گل و گیاه و میوه‌های جنگلی شفابخش به مسئولان دستور و هدایت‌های مشخص دادند. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин дар деҳаи шайдони деҳоти сарихосори ноҳияи балҷувон майдончаи варзиширо мавриди истифода қарор доданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин дар деҳаи шайдони деҳоти сарихосори ноҳияи балҷувон майдончаи варзиширо мавриди истифода қарор доданд. майдончаи варзишӣ дар доираи дастуру ҳидоятҳои бевоситаи президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сами соҳибкорони маҳаллӣ барои ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш ва солимгардонӣ сохта шудааст. табре иттилоъ дода шуд қаблан дар деҳоти сарихосор ки аз минтақаҳои дурдасти ноҳияи балҷувон ба шумор меравад ҷавонону наврасон аз надоштани майдончаи муосири обу тоби бадан танқисӣ мекашиданд. акнун дар доираи омодагиҳо ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон онҳо соҳиби майдончаи муосири варзишӣ гардиданд. мо ҷавонони деҳаи шайдони ҷамоат деҳоти сарихосор аз ташрифи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бениҳоят хушҳолем. аз ин фурсат истифода бурда дар вақтҳои холигӣ ба машғулиятҳои варзишӣ ҷалб мегардем. ваъда медиҳем ки дар оянда парчамбардори давлату миллати худ бошем. дар ҳамин ҷо ҳамчунин дастгоҳу таҷҳизоти дигар низ барои обу тоби бадан насб карда шудааст. майдончаи варзишӣ барои бозиҳои футбол, волейбол ва баскетбол пешбинӣ гардида бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани он на танҳо барои ҷавонону наврасони деҳаи шаҳидон балки барои сокинони деҳаҳои гирду атроф низ имконоти васеъи машғул шудан ба намудҳои гуногуни варзишро фароҳам месозад. майдони мазкур дар доираи дастуру супоришҳои сарвари давлат аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ сохта шудааст. баъди ба истифода қарор гирифтани иншоот аз ҳисоби муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи балҷувон дар маҳалли мазкур дар иншооти мазкур ду гурӯҳи футбол дар ду баст яъне саҳар ва баъди нисфирӯзӣ ташкил гарда наврасону ҷавонони маҳал ба машғулиятҳои мунтазами намуди варзиши футбол фаро гирифта мешаванд. дар назди майдончаи варзишӣ ҳамчунин барои фароғату истироҳати кӯдакон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити майдончаи варзишӣ ва суҳбат бо масъулин ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд доданд. дар ҷамоати деҳоти сарихосор ин якумин майдончаи варзишии муосир аст ки дар самти оммавигардонии варзиш ва ҷалби бештари таваҷҷӯҳи насли ҷавону ояндасози миллат ба машқу тамрин сохта шудааст. аз ин иқдоми созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва соҳибкорони ватандӯст варзишгарон ва кӯдакону наврасон изҳори хушнудӣ карданд. мо варзишгарон бисёр хушҳолем ки дар асоси дастурҳои пешвои муаззами миллат дар деҳаи мо чунин майдони варзиши замонавӣ ба истифода қарор дода шуд. шахсан аз номи худам ва аз номи тамоми ҷавонони сарихосор ба пешвои муаззами миллат миннатдорӣ баён намуда дар ҷавоб ба ин ғамхориҳояшон шабу рӯз барои рушди нумӯи кишварамон хизмат менамоем. имконият ва шароити арзандаи фароҳам овардашудаи машқу тамрин варзишгарон хоса ҷавонону наврасони деҳоти сарихосорро водор месозад ки беш аз пеш ба сайқал додани маҳорати варзишӣ талош варзанд.
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти сарихосори ноҳияи балҷувон бинои меҳмонхона, ҳаммом ва маркази хизматрасонии шайдонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. деҳоти сарихосор дорои табиати зебо ва мавзеъҳои зиёди сайёҳӣ буда, ҳамасола аз он теъдоди зиёди сайёҳони дохиливу хориҷӣ дидан мекунанд. гузориши ҳамкоронамон. сипас дар деҳоти сарихосори ноҳияи балҷувон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои меҳмонхона, ҳаммом ва маркази хизматрасонии шайдонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншоот аз 3 ошона иборат буда дар қабати якуми он ҳаммом, ҳавзи оббозӣ, буғхона, кошонаи ҳусн ва сартарошхона ҷой дода шудааст. дар ошонаи дуюм бошад меҳмонхона бо 20 ҷой ва дар ошонаи сеюм ошхона бо 60 ҷой ва толори тенниси рӯи миз ташкил карда шудааст. корҳои сохтмониро дар бинои меҳмонхона, ҳаммом ва маркази хизматрасонии шайдон соли 2017 оғоз намуданд. уҷраҳои меҳмонхона бо шароити зарурӣ барои қабули меҳмонон ва сайёҳони дохиливу хориҷӣ таъмин мебошанд. дар ин маркази хизматрасонии муосир зиёда аз 10 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. аз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва соҳибкоре ки ин иншоотро бунёд карданд сипосгузорам ки дар ин деҳаи дурдасти мо чунин иншооти бошукӯҳро бунёд карданд ва ман дар ин ҷо дар кошонаи ҳусн бо ҷои кор таъмин гаштам. мо сипосгузории худро ба пешвои миллат ва ба соҳибкорони ин деҳот мерасонем ки барои мо бо нувони ин деҳот чунин сохтмонҳои хизматрасонӣ аз ҷумла корхонаҳои дузандагӣ ва дигар корхонаҳо ки ба истифода дода шуда истодаанд миннатдории худро мерасонем. маҳз бо шарофати онҳо мо дар ин ҷо соҳиби кор ва маълумот гашта истодаем. масоати умумии бино зиёда аз 700 метри мураббаъро дар бар гирифта дар яке аз маконҳои зебоманзари маркази деҳоти сарихосор ҷойгир шудааст ва он хеле назаррабо ба чашм мерасад. атрофи биноро дарахтони ороишӣ ва нишастгоҳҳо зинат медиҳанд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити маркази хизматрасонӣ ҷиҳати истифодаи пурсамар аз имконоти фароҳамгардида ва муаррифии ҳарчи бештари мавзеъҳои тамошобоби сарихосор ба масъулин дастуру ҳидоятҳо доданд. деҳоти сарихосор дорои табиати зебо ва мавзеъҳои зиёди сайёҳӣ буда, ҳамасола аз он теъдоди зиёди сайёҳони дохиливу хориҷӣ дидан мекунанд. дар ояндаи наздик ба хотири рушди соҳаи сайёҳӣ дар минтақаи сарихосор боз бунёди 5 адад меҳмонхонаи замонавии дигар низ ба нақша гирифта шудааст. мавзеъи сарихосор барои рушди навъҳои гуногуни сайёҳӣ аз ҷумла сайёҳати экологӣ, кӯҳгардӣ ва шикор созгор мебошад. деҳоти сарихосор бо имкониятҳои зикршуда дар кишвар яке аз минтақаҳои зебои сайёҳӣ аз лиҳози экологӣ тоза, иқлими мусоид ва ёдгориҳои нодири таърихиву фарҳангӣ мебошад. эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба рушди соҳаи сайёҳӣ дар кишвар такони ҷиддӣ бахшид. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пас аз мавриди истифода қарор додани марказҳои хизматрасонӣ ва суҳбат бо кормандону масъулин иншооти ба истифода додашударо тӯҳфаи арзандаи давлату ҳукумати тоҷикистон барои мардуми деҳоти сарихосор дар рӯзҳои таҷлил аз 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон арзёбӣ карданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти сарихосор аз гӯшаи намоишгоҳи дастовардҳои сокинон дидан намуданд. ҳамчунин мулоқоти судманду самимии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо фаъолон ва сокинони ин деҳоти кӯҳистони мамлакат доир гардид. имрӯз ҳамчунин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти сарихосори ноҳияи балҷувон аз гӯшаи намоишгоҳи дастовардҳои сокинон дидан намуданд. дар намоишгоҳ намунаи маҳсулоти кишоварзӣ, хоҷагии ҷангал ва ҳунарҳои мардумӣ ки расму анъанаҳои қадимаи миллати тоҷикро таҷассум мекунанд ба маъраз гузошта шуд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳунари волои кадбонуҳои ин минтақаи дурдасти мамлакатро шоёни таҳсин хонда барои омӯзиши он ба ҷавондухтарон дастуру ҳидоятҳо доданд. таъкид гардид ки бо ҳидоятҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти сарихосори ноҳияи балҷувон ҷиҳати эҳё ва рушди ҳунару анъанаҳои миллӣ тадбирҳои зиёд андешида мешавад ва таваҷҷӯҳи ҷавондухтарон таи солҳои охир ба омӯзиши онҳо бештар гардидааст.
тавре иттилоъ дода шуд шуғли асосии сокинони деҳоти сарихосор кишоварзӣ буда аҳли заҳмат ҳамасола бо васеъ намудани майдони зироати гуногуни кишоварзӣ ва боғоти мевадиҳанда маҳсулоти зиёд ба даст меоранд ки ин омил дар татбиқи як аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ замина мегузорад. дар намоишгоҳ ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон занбурпарварони деҳоти сарихосор намудҳои гуногуни асали табииро ки дар ин гӯшаи дорои табиати дилфиреб истеҳсол карда мешавад муаррифӣ намуданд. иқлими минтақа барои занбурпарварӣ хеле мувофиқ буда кишоварзон ҳамасола бо афзун намудани оилаҳои занбури асал маҳсулоти зиёди аз ҷиҳати экологӣ тозаву табобатӣ ба даст меоранд. деҳоти сарихосор дорои меваҳои шаҳдбор аз қабили чормағз, тутҳои гуногун, хуч, зилол, махлаб, чанд намуди олуча, нок, себ, зардолу, ангур, гелос ва ғайра мебошад. дар мо меваҳои ҷангалӣ аз он ҷумла чормағз, зелол, хуч ва дигар намуд меваҳо ҷамъоварӣ карда мешавад. мо бо мардум шаҳрномаҳои меҳнатӣ карда ҷамъоварӣ мекунем. бо ташаббуси ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз ки дар ҷамоати деҳоти сарихосор корхонаи коркарди гиёҳи шифобахш ба кор дароварда шуд. аз ин ҳисоб маҳсулотҳои ҷамъовардаи худро дар ин корхонае ки кушода шуд месупорем, ҳам даромади хуб ба даст меорем ва ҳам ҷои корӣ мешавад. албатта иқлими мо ба тамоми намуди парвариши гиёҳҳои шифобахш мутобиқ аст ва ҳамаи намуди гиёҳҳои шифобахши дар Тоҷикистон мерӯяд. албатта дар минтақаҳои сарихосору балҷувон аминҳо мерӯяд ва ҳамаи инҳоро мо аз тарафи институти хоҷагии ҷангал омӯзиш карда истодем, бо онҳо ҳамкорӣ дорем ва дар оянда ин гиёҳҳои шифобахшро беҳтару хубтар ба роҳ мемонем. мавзеи сарихосор барои рушди кишоварзӣ пеш аз ҳама картошкапарварӣ, боғдорӣ, занбури асалпарварӣ ва чорводорӣ имконияти ниҳоят васеъ дорад. сохтмони босифату саривақтӣ роҳи мошингарди балҷувон сарихосор барои рафту омади сокинон ба гарди кишоварзӣ даровардани замин, истифодаи босамари ҷангалзор ва ҷамъоварии ҳосили меваю сабзавот мусоидат менамояд. сипас пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи шаҳидон бо сокинони касбу кори гуногуни деҳоти сарихосор мулоқот намуданд. зимни суҳбати самимӣ сарвари давлат ба корҳои созандагию ободонӣ ва муҳайё гардидани шароити арзандаи кору зиндагӣ ба сокинон баҳои баланд дода дар самти боз ҳам бештар рушд бахшидани бахшҳои гуногуни хоҷагии халқ аз ҷумла тараққӣ додани соҳаи сайёҳӣ ба масъулон тавсияву маслиҳатҳои муфид доданд. сокинон дар навбати худ барои дастгириҳои пайваста ҷиҳати муҳайё гардидани имконияти мувофиқи кору зиндагӣ ба президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сипосу миннатдории самимии хешро баён доштанд. бинандаҳои азизу гиромӣ, он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин соат ба дасти мо расиданд манзуратон гардонидем. хайр, саломат бошед.